салом дӯстон, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон. Видеои навбатии мо дар бораи тарзи ҷадвал сохтан дар барномаи Microsoft Word. Сараввал якта Word саздад мекунем. хуб, баъдан ворид мешавем ба барномаи Microsoft Word. хуб, яъне ки шакли ҷадвал сохтан ду шакл дорад. шакли аввале ки мо ҷадвал месозем, ба вставки ворид мешавем ва аз вставки интихоб мекунем таблица. баъдан аз таблица кадом ҳаҷме ки ба мо лозим бошад интихоб мекунем ва шакли калон карданаш. хуб, баъд дар дохили ҳамин дилхоҳчиза метавонем ки нависем. хуб, боз шакли дигаре ки мо метавонем ҷадвал созем, яъне ки аз тугмаҳои клавиатура. хуб, метавонем зер кунем плюс минус. хуб, боз плюс минус, плюс минус, яъне ҳамон қадар ҳаҷме ки ба мо лозим аст плюс аз ҳамон ҷудо мекунем, яъне ки катакчаҳоро. хуб, баъдан дар охираш плюс меояд ва аз тугмаҳои клавиатура интеро зер мекунем. бинед аллакай ҷадвали мо омода шуд ва баъдан аз тугмаи таб бошад зиёд мекунем ҳамин ҳаҷми катакҳоро, яъне чӣ қадаре ки ба мо лозим бошад ҳамон қадар метавонем ки зиёд кунем. дар ҳамина метавонем нависем, яъне ҷоша иваз кунем. хуб, бародаро, видео агар ба шумо маъқул шуда бошад лайк монед ва дар канал обуна шавед. Бо шумо будам Дилҷӯи Хатлон.